маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии тоҷикистон рӯзи 29 апрел бо нашри ду иттилоияи алоҳида хабар дод, ки муноқишаҳо дар марзи Исфара бо вилояти Бодканди Қирғизистон рӯзи 29 апрел ба тирпаронӣ печид. дасти кам ду сокини маҳаллаи сомонёни ҷамоати чоркӯҳи Исфара аз тири силоҳи сокинони Қирғизистон ҷароҳат бардоштанд. бино ба ин манбаъ, Амаков Оқил Юнусович соли таваллудаш 1989 соати 2:45 аз тири камони шикории сокинони рӯстои Куктоши ноҳияи Бодканд аз пешонияш ҷароҳат бардошта, дар ҳолати вазнин ба беморхонаи марказии шаҳри Исфара интиқол дода шудааст. ҳамчунин соати 11:30 сокини дигари маҳаллаи Сомониён Самадов Саттор Қодирович соли таваллудаш 1989 аз дасту пояш ҷароҳат бардошта, низ дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара бистарӣ карда шудааст. бино ба иттилоияи маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон рӯзи 29 апрел соати 13:05 дар мавзеи минтақаи обтақсимкунии Галавной воқеъ дар болои дарёи Исфара ва ҳудуди деҳаи хоҷааълои ҷамоати чоркӯҳи шаҳри Исфара низомиёни ҷумҳурии Қирғизистон ба сӯи сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистон оташ кушоданд. дар бораи ҷароҳат бардоштани касе дар ин тирпаронӣ гузориш нашудааст. расонаҳои Қирғизистон хабар медиҳанд, ки сокинони рӯстоҳои қирғизнишин рӯзи 29 апрел роҳи Оқсои Ворух, ягона роҳеро, ки ин ҷамоатро ба қаламрави Исфара мепайваст, маздуд карданд. дар аксу видеоҳои нашр шуда дар матбуоти Қирғизистон дида мешавад, ки сокинон дар байни роҳи мошингард нишастанд ва мошинҳоро имкони гузаштан намедиҳанд. муноқишаи охир дар марзи Исфара бо вилояти Бодканд рӯзи 28 апрел ҳангоми насби видеокамераҳо дар сутунҳои барқи назди нуқтаи обтақсимкунии Галавной дар дарёи Исфара оғоз ёфт. ҷониби Тоҷикистон бар ин аст, ки ин сарбанди об дар қаламрави Тоҷикистон ҷойгир шудааст. Қирғизистон онро қаламрави худ медонад ва монеи насби видеокамераҳо шуд. дар натиҷа байни сокинони деҳаи хоҷааълои ҷамоати чоркӯ ва деҳаи Куктоши ноҳияи Бодканд сангпартоӣ сурат гирифт, ки дар ҷараёни он 7 сокини Хоҷаи Аъло ва 4 сокини Куктош ҷароҳат бардоштанд. ҷониби Қирғизистон иддао мекунад, ки як сокини Куктош аз тири камон маҷрӯҳ шудааст. бо гузашти қариб 30 сол аз фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ аз 970 километр марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон то имрӯз танҳо 500 километраш пурра таъин ва аломатгузорӣ шудааст. бахши зиёди минтақаҳои баҳсӣ дар марзи байни Исфараву Бобоҷон Ғафуров ва Конибодоми Тоҷикистон ва ноҳияи Лайлак ва Бодканди вилояти Бодканди Қирғизистон ҷойгир шудаанд. яке аз нуқтаҳои дохтарини ин марз боқӣ мемонанд.